ассалому алайкум, занҳое ки дар фикри орзуқ будед ва вақти пухтани онро надоштед, ин видео барои шумост. Ба мо лозим мешавад 3 коса орд, 2 пиёла рӯғани алена ва ним пиёла рӯғани гол. Ҳамаашро омехта карда ва 2 пиёлаи дигар ҷирғот илова мекунем. Баъд сода ва 1 қошуқча намак медозем. 3 тои дигар тухмро илова карда, чӣ тавре ман ба шумо нишон додам, бо ҳамун усул тайёр кунед. орзуқ на танҳо як таом аст, балки анъанаи қадимие ки бе он рамазонро тасаввур кардан ғайриимкон аст. Медонед чаро орзуқ дар рамазон ин қадар муҳим аст? бибиҳоямон онро мепухтанд ва бо нахустин луқма эҳсоси ҳақиқии ид фаро мерасид. ин орзуқҳоро бинед чӣ қадар зебо аст. ана занҳои коргар, шумо метавонед ин орзуқҳоро аз қанноди рост харидорӣ намоед.